Ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз. 127 сол пеш инҷо беихтиёр ба ёди Бухорои шариф меравем, ки соли 1893 бори дуввум шоҳиди вабо шуд ва он рӯзҳоро устод Садриддин Айнӣ дар китоби ёддоштҳои худ ба риштаи тасвир кашидааст, ки дар идома нақлашро меорем. Тобистони он сол вабо омад. Ҳар рӯз аз ҳар гузар даҳҳо ҷаноза берун мешуд. аввал мурдаҳоро дар хонақони Девонбеги ва болои ҳавз ҷамъ оварда ба танҳоӣ ҷаноза мекарданд. аммо шӯё ба дараҷаи боло гирифт, ки маҷбур шуданд, ки вақти намози пешин гурӯҳ ҷасадҳоро гузошта ҷанозаашонро хонданд. имом намедонист ба кадом мурда ҷаноза хонда истодааст. уламои Бухоро фатво доданд, ки монанди майдони ҷанг мурдаҳоро қатор монда дар ҳар гурӯҳ якбор ҷаноза хонда шавад. равост, менависад устод Айнӣ. бухоро беморхонаи вабоӣ надошт ва ба маъмурияти Русия аз ҳукумати Бухоро хост, ки беморхонаи вабоӣ кушояд ва дар роҳҳои корвонгузар карантин гузорад. дар Бухоро зотан як беморхона буд, ки дар он як доктори рус, як тарҷумон аз одами маҳаллӣ ва як фелдшер кор мекард, менависад устод Айнӣ. беморхонаро сарбозони амр посбонӣ мекард, то беморон фирор накунанд. аммо дар ҳафтаи аввал аз 10 беморон, ки дар он ҷо оварда буданд, яке ҳам саломат ёфта набаромад. ҳар кадоми онҳо дар он ҷо аз як шабона рӯз то 3 рӯз зиндагӣ мекарданд ва баъд аз онҳо, аз мурдаву зиндаи онҳо касе хабар намеёфт ва мегуфтанд, ки мурдагонро шабона дар ҳамон мазори Хоҷа Исмат, ки дар паҳлӯи беморхона буд, пинҳонӣ мегӯрониданд. қисса мекунад устод Айнӣ. ин аҳволро дида мардуми Бухоро ба кӯча намебаромаданд. маризон ҳам, ки аксари мардуми Бухоро ташкил медоданд, хонашин шуданд. бозорҳо баста шуд. одамони ба ҷуръаттарин гурӯҳ ҷамъ шуда ба арки амир рафта ва бо фарёду фиғон аз ин аҳвол шикоят мекарданд. бале, ин замон он замон нест. аз рӯзе ки дар Чин коронавирус сар баровард, Тоҷикистон аз аввалин кишварҳое буд, ки роҳҳои ҳавоию заминаашро таҳти назорати шадид гирифт. дар гузаргоҳҳо тепловизору теплосканерҳоро гузошт ва роҳи ин вирусро воздошт намуд. аммо то ҳол ин вирус ба саросари ҷаҳон паҳн шуда истодааст. ҳарчи ҳаст нест, мо ҳамсояи Чинем ва барои ҳамин бепарво намешавем, худро ва ҳамдигарро ҳимоя мекунем. ин буд як маълумот дар бораи вирус аз таърих. бародарон, ба канали мо ҳатман обуна шавед ва ба зангула зер кунед, то ки аз видеоҳои мо бехабар намонед ва лайкро пахш кунед. сарбаланду хонобод бошед.